тамошобинони азиз, рӯз ба хайр. Имрӯз прогулка баромадем. Ҳаво беҳад нағз. То ҳол барф боридагӣ не тарафҳои мо ва соли гузашта 27 октябр аллакай ҳама ҷо пури барф буд. Имсол ҳоли наборидааст барф. Имрӯз санаи имрӯза 25 ноябр имрӯз. То ҳол барф нест. ҷиянам меҳмонӣ омадагӣ. Прогулка баровардем. Соҷида кати Амина Рустам, сессияи Рустам сар шудагӣ. Хондан рафтаган, Соҷидаю Аминаям қати бурдагӣ. Ну пусть заходит. Ҷиянам хонаи Бибиши Шинох дар омаданӣ. духтарои азиз, бори дигар хотиррасон мекунам ки санаи 6 декабри соли ҷорӣ дар шаҳри Москва Академияи усмехаи калони бо шукӯҳ баргузор мегардад. Дар суроғаи шассе энтузиастов беҳад мотиватсия мегирад, яъне якдигарро илҳом мебахшанд. онҳое ки дар ҳамин ширкати атомӣ кор мекунанд, марҳамат, биёед ва баъди Академияи успех соати 18:00 дар тарабхонаи яке аз тарабхонаҳои калони шаҳри Москва Звездопад вохӯрӣ бо лидерони ширкати атомӣ баргузор мегардад. ҳамаи онҳое ки хоҳишманданд, марҳамат иштирок кунед, ки то ҳол ба ширкати атомӣ номнавис нестанд, марҳамат номнавис шавед ва иштирок. духтарои азиз, амосаваи пастаи навбатӣ омода карда истодаем. Дирӯз тайёр кардагӣ будам, беҳад барои фарзанду писанд омад. ана инҷа дар полотенчик қоқ кардем. мағзи чормағза. ҳозир ҳамаша аз мисарубка мегузаронем ва асалкати заправка мекунем. Потише сделайте. духтаро асала акнун илова мекунем. охирон этапба. Так, всё. ҳамаша якҷоя мекунем. маҳсулотҳо, духтаро, ингредиентҳо ҳамаш 300 грамми буд. имрӯз духтаро компот омода мекунем. ин замороженный нектарин ва себ илова мекунам. баъдан як пачка наихел кисел илова мекунам. имрӯз рӯзи истироҳатӣ, фарзандо ҳама дар хона ва дар морозилник кукуруза доштам замороженный, аз тобистон бисёр буд, гирифта мондагӣ будам ва аз ҳамонам ҳозир мехазем. духтаро, тобистонда вақте ки ман кукуруза мепухтам, як кас навиштан ки дар мантуқазон пазед ҳам тез мепазад ва ҳам мулоим мебиёд. ҳозир ҳамин лайфхакати омода мекунем. об мерезем ва мемонем. духтарои азиз, инҷо компот пухта истодааст. борш омода кардам. кукуруза пухт ва дар духовка бошад. мурғ кати картошка первый второй имрӯз омода мекунам. баъдан як бор духовка мешӯям. духтаро, сухарик тайёр кардагӣ будем. ҳамихел духовка чиркин шуд. ана ҳамихел мурғ, картошка кати, сливочный масло кати тайёр шуда истодааст. рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад, духтарои азиз. ман борҳо гуфтагӣ будам дар видеоҳо ки ман барои Академияи успеха рафтан тайёрӣ дида истодам. ба шаҳри Москва меравем.
ва онҳое ки мехоҳанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд ва дар чунин конференсияҳо иштирок кунанд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. Духтарако, барои Москва рафтан ман тайёрӣ дида истодам, сару либос харидорӣ кардам, сумка, сапошка, ҳозир ҳамаша барои шумо нишон медиҳам. духтаро, баъдан курта гирифтам, костюм гирифтам ва ҳоли дастафкаш наомадааст. ҳозир дар ҳамин ҷо мемонам, чӣ хел либосҳое харидорӣ кардам, мебинед. ана ин сумкачае гирифтам, духтаро. сумкачае сапошки катипа цвет карда гирифтам. беҳад писандам омад. сумкачае беҳад элегантне аст, удобне аст. ана ин браслета, духтаро, дина рӯзи модарон буд. Лёня барои ман аз леска ана михел сохтааст, тайёр кардааст. ана инҷа мама навишта. барои ҳамин аз дастам намегирам ки бо хафа нашавад кӯдак. ана михел, духтаро, сумкача. инҷо ремешоки дароз дорад. ба фикрам духто ремешок дорад. Сейчас Настя настроим нормально. ана, духтаро, ҳозир ана хел удобный тар. ана, духтарако, ҷои рӯшантар ба мондам. ана михел сумкача беҳад элегантный, духтаро. ба фикрам як дона ремешоки дароз дорад. ремешок. ана хел ремешок дорад. Кожаный сумочкаи. ана, духтаро. инҷа карман дорад. дарунашам удобный. ман пауэрбанк мемонам, дуто телефон, штатив мемонам. барои ҳамин сумкачаи он қадар калонам не, майдаҳакам не, удобненький, қулай барои ман. ана михел винтажная сумочка мегӯянд ин хели сумочкаро. баъдан кошелёк гирифтам. ба духтаро, аз ана ин кошелёк харидорӣ кардам. инам беҳад писандам омад. аслан ман кошелёк, сумочка, ин хел чизое дӯст медорам. ин резиночка подарок будааст тебе. коробкаи подарочного. ана ин кошелёк, духтаро. кошелёкам беҳад удобный, қулай. ина якчандто отделение дорад. барои мелоч. ана михел, духтаро, кошелёчек. так, ина баъдан сапошкия сумкача ва пад цвет карда гирифтам. ана ин хел сапошки фирмаи Краус, духтаро. Краус беҳад пойафзолҳои удобный истеҳсол мекунад. беҳад аҷоибот. каблуки баланд бошадам, роҳ гаштанаш қулай аст, духтаро. фирмаи немецкий. аз ҳамин фирма ман обув якчандта доштам. барои ман писанд омад. ба ҳамин хотир боз аз ҳамин харидорӣ кардам. ана михел сумочка кати пад цвет гуфта гирифтам. ва дар инҷо дублёнкае ки гирифтам ҳозир мемонам, мебинед. ва курта ва пиҷак ҳам ҳамихел голубой подцвети компанияи Атоми пиҷак ва куртаи сиёҳ гирифтам, духтаро. ана ҳамихел. онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи Атоми номнавис нестанд, марҳамат, номнавис шавед. ба рақамҳои рӯи экран нависед. якҷоя кор ва фаъолият мекунем. тамошобинони гиромӣ, влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои лайкҳоятон ва фаромӯш накунед ки ман боз саҳифаи инстаграми худро дорам.
рудоба атомӣ ном дорад. Рудоба атомӣ менависед ва пайваст мешавед. дар инстаграм ман оиди кор маълумотҳои зиёд мондагӣ ҳастам. шинос шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед ва ҳам оиди кор бошад метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. то наворҳои оянда худо нигаҳбонатон.